25 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бохтар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази ташхису табобати шифобахши асрро ба истифода доданд. иншооти нави тандурустӣ аз шӯъбаи қабул, ташхис, таҳлил, ҷарроҳӣ ва эҳё иборат буда, дар он ташхису табобати бемориҳои дилу рагҳо, асаб, амрози даруна, амрози занона ва дигар намуди бемориҳо ба роҳ монда шудааст. барои солимгардонии ҷомеа равона шудааст. ин марказ дорои таҷҳизотҳои баландсифати ҳозиразамон мебошад. аз қабили МРТ, КТ, рентгени рақамӣ. бояд тазаккур дод ки чунин таҷҳизот дар ҳудуди вилояти Хатлон то ҳол мавҷуд набуд. таъмини онҳо аз чанд ҷониб мушкилоти аҳолиро осон намуда, барои муоинаи дурусти саривақтӣ мусоидат менамояд. дар марказ 32 ҷойи нави корӣ таъсис ёфтааст, ки нафарони баландихтисосӣ дар дохил ва хориҷи кишвар таҳсил намуда барои хизматрасонӣ ҷалб шуданд. дар маҷмӯъ маркази ташхису табобатии шифобахши аср дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон аз 14 ҳуҷраи кории ташхисӣ ва 5 ҳуҷра барои бистарикунонӣ иборат мебошад. иншооти нави тиббӣ дар доираи дастгириву таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар нисбат ба фаъолияти намояндагони бахши хусусӣ аз ҷониби соҳибкор Насим Мирпочозода мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. бо иштироки пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, маркази шифобахши аср мавриди истифода қарор гирифт. дар посух ба дастгирию ғамхории роҳбари давлат фаъолияти мо соҳибкорон беҳтар мешавад. нахустин маркази шифобахши мо соли 2020 мавриди истифода қарор гирифт ва имрӯз дар 10 шаҳру ноҳия ҳамин гуна марказҳои хизматрасонӣ дорем. аллакай мардум ба хизматрасонии мо бовар доранд. кӯшиш мекунем ки хизматрасонии маркази шифобахши аср мувофиқ ба талабот дар сатҳи баланд бошад. муҳим барои мо таъмин кардани солимӣ барои ҳар як фард мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон табибону кормандони марказро барои истифодаи ба маврид аз технологияи муосир ва саривақту дар сатҳи баланд хизматрасонӣ кардан ба мардум вазифадор намуда, бештар кардани корҳои фаҳмондадиҳиро барои пешгирӣ аз гирифторшавӣ ба бемориҳои гуногун зарур донистанд. дар иншооти нави тандурустӣ таҷҳизоти муосири тиббӣ аз Чин, Ҷопон, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Нидерландия ворид гардида ба муроҷиаткунандагон дар сатҳи баланд хизмат расонида мешавад. маркази шифобахши аср дорои тамоми шароитҳои замонавӣ мебошад. мо кӯшиш мекунем ки ба тамоми беморон хуб хизмат расонем. мо дар маркази худ бо дастгоҳи МРТ кор мекунем ки қувваи майдонии магнитии он 1.5 тесла мебошад, ки дар вилояти Хатлон аз ҷиҳати бартарии технологӣ аввалин мебошад. бо ин технология мо метавонем бемориҳои ҷанинро ҳатто дар батни модар муайян менамоем. дар маркази мо ангиографияи магнитии резонансии рагҳои сар ва гардан анҷом дода мешавад. ҳамчунин мо эмерхалангиография мегузаронем, ки барои ҷарроҳон бисёр зарур мебошад, зеро он имкон медиҳад роҳҳои сафровӣ, сангҳо ва ҳолати ҷигар пеш аз ҷарроҳӣ дақиқ арзёбӣ карда шавад. ин ташхис бехатар, бедард ва хеле дақиқ аст. ҳоло намояндагиҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ташхису табобатии шифобахши аср дар 10 шаҳру ноҳияи кишвар ба муроҷиаткунандагон хизмати тиббӣ мерасонанд. дастгирию таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба соҳаи иҷтимоӣ имкон додааст, ки дар муассисаҳои тандурустӣ мутобиқ ба талабот барои ташхису табобат шароит фароҳам оварда шавад ва беморон дар сатҳи баланд муолиҷа гиранд.